Хеле Мешава. Ай ҷой, акаҷон? Худи Гипразем. Ай Гипразем, ай Душанбе, ай Гипразем, а? Арзон буда, ина гирифтем, ҳазор раҳмати калон. На, бачакои Душанбе. Бародарро мегӯм, ки мақсад биан инҷа бихаран, арзон ай чи ай Душанбе да хеле арзон. Ина, бачакои Гипразем, лайкора бизанед, бародар. Ай Душанбе омад, ай Гипразем. Ай ҷуш, акаҷон, Гипразем? Ай пеши бозори чи деҳқон. Ай пеш деҳқони. Я бародар, мақсад омад, я телефони гизалаш додум. Мақсад чи хеле рост тои, магазин акасмон арзон мета. О, арзон буда, ака, хеле миннатдор. Ина, бародаро, биен. Гап нест. Мақсад, кадомтон ай Душанбе, рай Қирған, Душанбе лезваш дага, рай Душанбе Қирған лезваш дага, ай саховат 30 метр мешини, бовар ки 45 минута Қирған намераси. Ина, бародаро, биен, марҳамат. Алиш болош сум, любой кора мекунем. iPhone 13, 14, 15 овардагем, любой хе телефон аст. Ина, алиш фурад, алиш болош сум фурад, болош сум. Ина, бародаро, биен, марҳамат, лайкора бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеяд. Боз Душанбе Қирған раш лезваш дага, бародарем, саховат 30 метр мешини, миёй. Ина, бародаро, марҳамат, биен. Ина, алиш болош сум, iPhone 13, 14, 15, любой хе телефон аст, марҳамат.